ҳастай ҳамҷо ягон холаю ки апай бекор. Да. Дига бекор нестем шумо да кори уфтем. Фаберлик шиндаги асте? Ана унҷа айс пас иншоалло кор мене. Просто шумо да я телефон да кора да хуна шиштаги телефон интернет да дастат. Говората ҷумунде стай майда чайда айс суму майса. Хола чид мефора дига. Инами апай моина номерош апай ҷуни мо да унҷа кор мекна зангиш мезани бепил қабулат мена. Мегӯй Фатҳаддин гуфт ки мана да компанияи Фаберлик кор бигира, ман ойлик бигирам. Да хуна шиштаги говора ҷумунде истам авход кардесам сум биоям намефора. Ана миташ бу апай ҷун. Подробно ин амҷа зангиш мезани ҳамаша мефаҳмад. Просто ты савдо менива телефон таб каш руд сиё. Ғам метиеда да ин вақти сиёнко. Бибро дарай берун пуш. Дига наё. Ана холаи ҷун зангиш мезани ҳамаша мефаҳмад да кор бепил қабулат мекна. Просто ва телефон савдо мекни интернет да. Онлайн савдо. Зангиш бзане да кор бидрое да ҳаққи ман дуо кне. ин лаҳза муроҷиати ман ба гулдухтарони зебои саҳифаи ман медонам ки шумораи шумо хеле зиёд аст ва дар байни шумо ҳастанд нафароне ки то ҳол кор намекунанд, дар ҷустуҷӯи кор ҳастанд ва ман ҳамеша мегӯям ки аз ҳама кори осон ки меҳнати зиёдро талаб намекунад ягона шумо вақти худро ҷудо мекунед вақти муайян ҳар вақте ки шумо мехоҳед ба ин кор машғул шавед, хоҳед 1 соат, хоҳед 2 соат, ҳар вақте ки худатон мехоҳед, ин хоҳиши шумо аст ва кори аз ҳама осон ки даромади хуб дорад ин дар ширкати Фаберлик аст. Чунки худи ман низ дар ин ширкат кор мекунам, фаъолият дорам ва дар гурӯҳи мо як бонуи пешсафу пешқадам ҳаст, Махсумова Мавлуда, ки айни ҳол ба онҳо низ коргар лозим аст. Мавлудахон соҳиби 5 фарзанд ҳастанд, дар шаҳри Москва қарор доранд. Худашон азодаи оилаашон, зиндагиашон хуб мебароянд, чунки хушбахтона дар ин ширкат ба кор омадан дар муддати кӯтоҳ натиҷаҳои хеле хуб нишон доданд ва имрӯз яке аз фаъолони пешқадамтарини ин ширкат ҳастанд ва маоши хуб мегиранд. ҳамроҳи Махсумова Мавлуда мо ҳамамон як гурӯҳ ҳастем ва ҳамагӣ як рӯз ба онҳо вақт аст. Мехоҳанд дар байни як рӯз якчанд нафарро ба кор қабул кунанд, чунки баъди як рӯз онҳо дигар вақт надоранд, чунки корҳояшон зиёд аст, наметавонанд ки вақт ҷудо кунанду бо шумо ҳам суҳбат шаванд. Ба ҳамин хотир шумо гулдухтарон як рӯз фурсат доред, метавонед ҳамроҳи Мавлудахон ҳам суҳбат шавед, ба гурӯҳаш ба кор оед. Гурӯҳаш беҳтарин аст, ҳама коргар аст, ҳама маош мегирад. шумо низ агар дар ин гурӯҳ биёед пушаймон намешавед, соҳиби кор мешавед, соҳиби маош мешавед, соҳиби зиндагии хуб мешавед. Марҳамат ба Мавлудахон нависед, рақамҳояшро мегузорам, саҳифаашро мегузорам, боқӣ ба ҳамаи шумо барор мехоҳам.